медонед баъд аз маргатон чӣ мешавад? баъд аз чанд соати кӯтоҳ гирьяҳо ором мешаванд. аҳлу оилаатон ба хӯроки шом тайёрӣ мебинанд. баъзе хешонатон суҳбати гузаштанатонро мекунанд. чӣ тавр ва чӣ шуд? баъзе наздиконатон мегӯянд бахшиш дар маърака омадан наметавонем. роҳбари корхонаатон дар ҷои шумо коргари дигар мегирад. баъд аз чанд рӯз фарзандонатон боз ба корҳои худашон машғул мешаванд. баъд аз як моҳ ҳамсар ё шавҳаратон нишаста хандон филмҳои ҳаҷвӣ тамошо мекунад. шумо беҳад зуд фаромӯш мешавед. вақте ки инсонҳо шуморо ин қадар зуд фаромӯш кунанд, пас барои кӣ зиндагӣ мекунед? шумо тамоми умр хавотир будед ки инсонҳо шуморо чӣ фикр мекунанд? ҳеҷ чиз. пас зиндагиро барои худат бикун. салом алейкум бардорини азиз, шомат хубасе бардорини азиз. мо дар метрои Чӯпистон қарор дорем, 4 метражда бозорда биё иншоалло дар хидматем. чиқадар мебинед тамоми намуд горҳо аста, хону аста, ода баъд барои хароб шидан аста, бардоро миноксидин аста, роникш аста, сиёдона аста, инаи эмпилус аста, тривадну аста, эпидемия паста, мақсад тамоми намуд горҳо аста, бардоро метавонед ки биё иншоалло расра садар метавонед. баъдан чиқадар мебинед бардорон азиз, ҷои ҳиҷома аста. кадоме ки ҳиҷома меа як китоби қуръон туҳфа карда мешавад. ҳиҷома чӣ кар мекунем бародарон азиз? китобочка медорем, баъди китобочка сенам массаж, рӯшнои аппарат вакуумни массаж, баъдан ҳиҷома мегирем. боқӣ дар хонаи алал бошем, биё иншоалло дар хизматем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. дороҳои табобатӣ барои ҳар яки мову шумо: самюан барои фарбеҳ шудан, равғани сиёҳдона, эпимедиумная паста барои простатит, миноксидил барои ғафз кардани риш, масла хилби барои дарди гурдаҳо, капсулаи сиёҳдона барои тамоми дардҳо ва инчунин мағз барои зиёд кардани алоқа бо ҳамсари худ. маълумоти бештар ба рақамҳои рӯи экран буда тамос бигиред бо нархҳои дастрас барои шумо. дастсафка ба тамоми шаҳрҳои Россия равон карда мешавад. барои шумо саломатии хуб хоҳонем.